ҳамон чизе ба ки вақти холигиш ба фарзандатон худ ба худаш самостоятельно ҳамон кор ба машғулай, ҳамон кор ба бандай, ҳамон ба бояд репетитора нанима кунӣ. Дигараш ба не. Мумкин шумо ин маъқул нестин чи. Ин беҳад зарур не ин чи, ин беҳад зарур. Ҳамон ба наниман мекунед репетитора пеш мемуравад. Тамом. Баъд шумо дастгирӣ карда ҳавая пеш мебаред ки ҳамон кӯдак бинад ки шумо қабаташ ба ҳастед. Вай кӯдак орзу кунад ман ин хел мешавам. Шумо гӯед не ин коро намешавад, ин коро ақле не, ин коро тамон. Вай худованд барои ҳавай сохтагӣ. Худованд ҳамон чиз додагӣ. Ту вай дига кардан наметонӣ. Намедонам ҳофиз гуфте ки меём бедил гуфте язан ко ҳар киро баҳри кори сохтем дар дили ӯ меҳру андохтем. Кори сохтем дар дили ӯ меҳру андохтем. Ин ҳазил не дия ин чи. Ҳамон чи ба худованд ҳамон ба талошаша сохтагӣ дидилаш ба ҳавай ба тянид мекунад. Ҳамон чиза монед кунад. Баъзе одам ба музика ба, баъзе одам ба футбол ба, баъзе одам ба спорт ба, баъзе одам ба сохтмончӣ ба. Вай шабу рӯз кор кунанда монда намеша. чунки ки бари ҳамин кор сохтагӣ вай баъзе одам аз даруни ҳамин боғ намебарад. бовар кунед на вай як вай дорад як меҳри бақувват дорад. ҳамон кора карданаш дар кор.